салом бинандагони хабар-тиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Юнистрим низоми пардохти байналмилалии интиқоли маблағҳо ҳаққи хизматрасониро барои Тоҷикистон коҳиш дод. Бино ба иттилои Марказии матбуоти Бонки Миллии Тоҷикистон, Ҷамолиддин Нуралиев аз Кирилл Палчун хостааст, ки ба хотири васеъ намудани доираи хизматрасонӣ, арзон ва осон кардани интиқоли маблағ ва дигар хадамот тариқи низоми пардохтии Юнистрим, ҳаққи хизматрасониро барои интиқоли маблағҳо поён оварда шавад. Бино ба ин, манбаи Кирилл Палчун ба хотири тавқият бахшидани ҳамкорӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон дархости кам кардани ҳаққи интиқолиҳоро хуш пазируфт. тибқи иттилои расмӣ, то ба фаъолият оғоз намудани Марказии миллии пардоиши интиқоли маблағҳо, ҳаққи хизматрасонии Юнистрим ба ҳисоби миёна ба Тоҷикистон 1,5% ташкил медод ва шурӯъ аз 6 декабри соли равон ин рақам ба 0,99% коҳиш дода шуд. Мин баъд ҳаққи хизматрасонӣ барои интиқоли маблағи то 5000 рубли русӣ, ки қаблан 100 рубли русиро ташкил медод, 50% тахсис шуда 50 рубли русиро ташкил хоҳад дод, ки ин имтиёз дар шабакаи нуқтаҳои хизматрасонии Юнистрим имконпазир аст. Омадааст аз харбари Маркази матбуоти БМТ. Низоми пардохтии байналмилалии Юнистрим дар Русия беш аз 15000 нуқтаи интиқоли маблағ. МТС 4300, Теле2 2150, Почта банк, Поштарасӣ 4600 ва ғайраҳо дорад. Кирилл Палчун гуфтааст, ки барои васеъ кардани доираи фаъолият бо ташкилотҳои қарзии Тоҷикистон ворид шудан ба бозори кортҳои пардохтӣ, аз ҷумла корти миллӣ, таваҷҷӯҳ дорад. низоми пардохтии Юнистрим дар доираи Марказии миллии протеснизини интиқоли маблағҳо ҷиҳати татбиқи ислоҳотҳои Бонки Миллии Тоҷикистон амалӣ шуда имкониятҳои навро баҳри рушди бозори интиқолии пул таъмин менамояд. Барои Бонки Миллии Тоҷикистон муҳим мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? акнун метавонед ба воситаи Юнистрим ё контакт пул равон кунем ва барои чӣ золотаи коронаро бастанд? ҳама фикрояшонро метавонед нависед дар комментария.